ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. дастаи мунтахиби нарасони то 17-солии тоҷикистон мухлисони футболро дар пони соли равон шоду масрур гардонида ба бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё рохат гирифт. футболбозони мо дар бозиҳои интихобии ҷоми осиё дар гурӯҳи ҷ дар се бозӣ дар Сингапур натиҷаи олӣ нишон дода ҳамаи дастаҳои гурӯҳашонро шикаст доданд ва бар замми ин рекорди бозиҳоро ба худ марбут карданд, ки боиси ифтихори футболи тоҷикистон аст. онҳо дар вохӯрии нахустаашон бар дастаи мунтахаби Гуам бо натиҷаи 33-0 ғалаба карданд. ин бесобиқа аст. аз ҳамин ҷо шурӯъ мекунем. албатта дӯстони гиромӣ, натиҷаи 33-0 ин таърихӣ аст ва дар таърихи футболи осиёву таърихи тоҷикистону ҳамчунин Гуам боқӣ мемонад, чун баробари сар шудани бозӣ футболбозони мо якбора ба ҳуҷум гузаштанд ва бозии ниҳоят зебое ҳам нишон доданд. хуб, аз ин ҷо ки голҳо шурӯъ мешаванд, бояд ҳаминро гуфт, ки Ҳайдаршоҳ Худойдодов ҳисобро боз кард ва биёед пеш аз он ки дар бораи 33 гол ба шумо бигӯем, дар бораи он ҳарф занем, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон киё буданду чӣ гуна даъват шуданд ва баъд бигӯем, ки кӣ чанд гол зад. дарвозабонҳо Абубакр Раҳмонқулов аз Сарҳадчӣ, Анушервон Қурбонзода аз Душанбе, Саидҷон Шарифзода аз Шодмон, муҳофизатгарон Мустафо Ҳасанбеков, Аҳмадҷон Шоев, Самиуллоҳ Давлатов, Муборис Мискиншоев ҳама аз Истиқлол, Садриддин Сатторов, Мероҷиддин Розиқов, Абдусамад Меликмуродов аз Душанбе, ними ҳимоятгарон Умед Ҷафоев, клуби марказии варзиши артиши Россия ЦСКА, Парвиз Бобоназаров, Меҳрубон Одилзода, Рамазон Бахталиев аз Истиқлол, Ҳайдаршоҳ Худойдодов, Зариф Зарифзода, Баҳодур Назарзода, Абдулло Иброҳимзода аз Душанбе, Давид Мақсудов аз Моҳир, ҳамлагарон Муҳаммад Назвиев Истиқлол, Муҳаммадҷон Мираҳмадов Равшан, Асадбек Махтумов, Назрулло Ашурализода аз Душанбе. хуб, мо хуб медонем, ки сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Марко Раҷини аз Сан Марино, пештар мо аз Италия ҳам гуфта будем. ҳамин тариқ футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон голро болои гол ба тӯри дарвозаи дастаи Гуам мезаданд. Муҳаммад Назвиев голи дуюмро, Назрулло Ашурализода голи севумро, боз ин бозингар голи чорумро ҳам ба сама расонид. Назвиев бошад дар дақиқаи 12 баъди ҳисоби 5-0 голи навбатиашро зад. Умед Ҷафоев як голи дигар зад. Муҳаммад Назвиев бори дигар, Умедҷон Ҷафоев дуюм голашро, Ҳайдаршоҳ Худойдодов, Назрулло Ашурализода, Умед Ҷафоев, Абдусамад Меликмуродов, Муҳаммад Назвиев, Назрулло Ашурализода, Парвиз Бобоназаров бори дигар. Парвиз Бобоназаров дар дақиқаи 41-42 ду голиро якбора зад. Назрулло Ашурализода дар дақиқаи якуми вақти иловашуда 17-0 ин қисми аввали бозӣ буд. баъдан дар қисми дуввум Муҳаммад Назвиев дақиқаи 49 18-0, боз Муҳаммад дар дақиқаи 50 19-0, Назрулло Ашурализода 20-0, Муҳаммад Назвиев бори дигар, Муҳаммад Назвиев бори дигар, Мероҷиддин Розиқов боз як голи дигар 23 голро зад. Асадбек Махтумов 63, Муҳаммад Назвиев 66, боз 67 ҳам як голи дигар зад 26 голро. Муҳаммадҷон Мираҳмадов 27 голро зад. Давид Мақсудов 28, Муҳаммад Назвиев 29, боз яки дигар ин бозингар дар голи сиюмро ҳам ба нишон расонид. баъдан Асадбек Махтумов 77, Муҳаммад Назвиев 82 ва Муҳаммад Назвиев дар дақиқаи 83 голи 33-ро ба нишон расонид. ин нишон дод, ки дастаи Гуам як дастаи ниҳоят заиф аст, ҳарчанд дар давоми ин бозиҳо дастаи мунтахаби Гуам бо ин натиҷа ба дигарон ба бохт рӯбарӯ нашуд. мо бо ҳисоби 33-0 Гуамро шикаст додем. Умон 18-0 ва дастае ки инҷо соҳиби майдон, яъне мизбон буд, Сингапур 14-0 Гуамро паси сар гузоштем. голҳо рангин буданд, яке аз дигаре беҳтар буд ва 14 голе ки инҷо маҳз Назвиев ба сама расонид, ӯро чун ситора дар ин ҷо ба дурахш овард ва ӯ баъди
даври аввали ин мусобиқот аллакай дар шумори нишонзанҳои беҳтарин дар ҷойи аввал мавқеъ гирифт ва гумон буд ки ягон футболбози дигар баробари ӯ дар ин бозиҳо гол бизанад. голҳо аз якдигар фарқ мекарданд. хуб дигар футболбозони мо барои гол задан ҳатто барои таҷлил кардани он ҳам намеомаданд. ҳоло бубинед баъди голи навбатиро задани бозигари мо инҷо дар ин баробар касе ҳамдигарро хуб таҷлил намекард, яъне ба ҳамдигар табрик намекард, чунки ин голҳо аз паси якдигар мерафтанд. ҳоло боз як голи дигарро инҷо мо шумо дидем, боз як ҳуҷуми дигар акуни қисми дуввум аст ва боз футболбозони мо ба задани гол муваффақ мешаванд. муҳаммад назриев дар ҳақиқат худро чун як нишонзани фаъол, як бозигаре ки дар ҳақиқат бо аз нигоҳи фаннӣ муҷаҳҳаз, яъне бисёр пурқувват худро нишон дод. ҳоло бори дигар бубинед ин голҳое ки ӯ задааст, 14 гол, ин кам нест. аз тарафи дигар инҷо назрулло ашурализода ҳам 6 гол ба тӯри дарвоза зад. инҷо умед ҷафоев 3 тӯб ба самар расонид. парвиз бобоназаров 2 гол. хуб ҳайдаршо худойдодов 2 голи дигар. хуб дигарон инҷо як голӣ задан. мероҷиддин розиқов гуфтем 1 гол. ҳамчунин инҷо абдусамад меликмуродов ба нишон расонид. фикр мекунам ки дарвозабони дастаи мунтахаби гуам ранзе консолашен рибуриано аз тӯбро аз дарвоза гирифтан монда шуд. ин қадар тӯбҳо зиёд дар таърихи футбол кам ҳастанд. баъзе оморҳое ки инҷо ҳастанд нишон медиҳанд ки дар солҳои қаблӣ ин қадар гол ба дарвозаи дастаҳо ворид мешуд, аммо ин тавр нест ки дар асри 21 ин қадар гол ворид тӯри дарвоза шуда бошад ки шуморааш ба 33 адад баробар шудааст. аз ин рӯ дастаи мунтахаби тоҷикистон бо чолокии ниҳоят зиёд дар ин бозӣ худро хуб нишон дод ва аллакай барои рақибоне ки дар даста дар ин гурӯҳ буданд, гурӯҳи ҷей, Сингапур ва ҳамчунин дастаи Умон, як зангулае буд ки бо дастаи мунтахаби тоҷикистон шӯхӣ кардан мумкин нест. аммо чизи дигаре ки ҳоло бубинед дарвозабон чӣ хел рензеи бозӣ мекунад ва ҳамин тариқ ҳамин тӯбҳоро ба дарвоза задем то он даме ки ин шумора ба 33 адад расид. аз тарафи дигар ҳамин қадар голҳое ки мо задем дар вақти баҳо гирифтан ба бозиҳои масалан ҷоми осиё рафтан ҳисобида нашуд. яъне 33 тӯбе ки мо задем танҳо дар ҳамин протоколи бозӣ сабт шуду халос. аз барои он ки дастаи мунтахаби Лубнон ба ин бозиҳо наомад, бозии 3 дастаи гурӯҳ ба ҳисоб гирифта шуд ки ҳар як даста 2 бозигӣ гузарониданд ва аз ҳамон ҷо мо тавонистем ки ба бозиҳои минбаъда равем. аз тарафи дигар агар мо умонро намебуридем, ба ғалаба ноил намешудем, шояд ба ин бозиҳо намерафтем, чунки ҳамин 33 голи задаамон ягон вазни зиёде барои мавқеъ гирифтан дар ҷадвал набуд. ҳоло дӯстони гиромӣ, боз бубинед, боз ҳуҷумҳои гуногун, боз ҳамон муҳаммад Назриев. фикр мекунам ки дар бозии футболбозони ҷавони мо ки акнун баъди чанд моҳи дигар аллакай моҳи апрел ҳам наздик мешавад, дар Арабистони Саудӣ гуфтем аз 3 апрел бозиҳо шурӯъ мешаванд ва онҷо футболбозони мо бояд ки тактикаи бозии худро хеле мукаммал кунанд ва якдигарфаҳмиашро дар майдон бисёр ба дараҷаи олӣ расонанд. онҷо дастаҳои ин хел мисли Гуам нест, мисли Сингапур нест, мисли Непал нест. хуб дастаҳое ки ба бозиҳои ниҳоӣ баромадан, онҳо аз нигоҳи сатҳу сифати бозӣ бисёр ҳам дар сатҳи баланд ҳастанд ва аз ин рӯ бояд барои ба ин комёбӣ расидан, мисли он ки дар соли 2006 ҷои муайянро гирифтему баъдан дар поён дар солҳои 2016 буд, аз ёдам агар хато нашуда бошад, он вақт ҳам мо ба ҷоми ҷаҳон рохат гирифта будем ва дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон маҳз дар ҳамин синни сол
خودро нишон дода буд. Ба онҳо комёбӣ мехоҳем. Ин 33 голе буд ки шумо дар ин ҷо ман ба шумо нишон додам. Ташаккур боз барор ба футболбозони дастаи Мунтахаби Тоҷикистон.